ҷойгоҳи зан дар даврони истиқлоли давлатӣ зери ин унвон дар шаҳри Левакан конференсияи ҷумҳуриявӣ доир шуд, ки дар он занону бонувони фаъол ва роҳбарияти кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини раиси вилояти Хатлон ва дигар фаъолон иштирок намуданд. Пеш аз оғози расмиёти ин чорабинии иштирокдорон аз намоиши ҳунари дастии бонувони хатлонӣ, ки таомҳои миллиро дар бар мегирифт, дидан карданд. Ҳамзамон дастоварди оилаҳои муваффақ ба намоиш гузошта шуда буд. Зикр гардид, ки миллати тоҷик бо доштани фарҳанги бою ғании дастархонороӣ ва таомҳои миллӣ дар ҷаҳон шинохтааст. Ин расмиёт ҳоло ҳам ба насли имрӯзу фардо омӯзонда мешавад, то ин фарҳанги таърихи кӯҳан дошта аз байн наравад. мо он маҳсули дастани занону бонувони ноҳияи кушониёнро ба ана ҳамин чорабинӣ овардем, ки имрӯз метавонад ки ноҳияи моро муаррифӣ намояд. мо шукронаи тинҷию оромии ватан мекунем, шукронаи сулҳу салом мекунем ва шукронаи пешвои муаззами миллат мекунем, ки имрӯз мақоми зан бениҳоят баланд бардошта шуд. мо тавассути ана ҳамин хел чорабиниҳо муаррифии давлату миллати худро мекунем. бахусус анамон анъанаҳо, хӯрокҳои миллӣ, расму оини қадимае ки мо доштем аз сари нав эҳё шуданд. ба таъкиди иштирокдорон, бо ба даст овардани истиқлоли давлатии кишвари мо мавқеи худро дар миёни давлатҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ устувор намуду бо пиёда намудани ҳадафҳои стратегии сатҳи ҷаҳонӣ ба дастовардҳои шоиста ноил шуд. хусусан баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии сокинон ва бунёди иншооти асру ташаббусҳои ҷаҳонӣ, татбиқи барномаю ҳадафҳои стратегӣ дар соҳаҳои маорифу тандурустӣ, иқтисодию фарҳангӣ, баланд бардоштани мақоми занон дар ҷомеа ва ҷудо намудани грантҳои гуногуни соҳибкорӣ ба ин табақа аз заминаҳои устувор ва рушди босуботи кишвар дарак медиҳад. муовини раиси вилояти Хатлон зимни баромади хеш оид ба баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа ва зери таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар қарор доштани ин табақаи фаъол ҳарф зад. зикр намуд, ки фаъолияти пурсамари занон ба сифати аъзои ҳукумат, роҳбарони мақомоти назди президент ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо, муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, соҳибкорони муваффақ ва доктору профессорон аз он шаҳодат медиҳад, ки дар ҳақиқат ҳам нақши занон дар даврони истиқлоли давлатӣ самараи нек ба бор оварда истодааст. хусусан дастгирии соҳибкории занон ба касбомӯзӣ ҷалб намудану баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии онҳо аз масъалаҳое мебошанд, ки ҳукумати мамлакат ҳанӯз аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ ба он таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. мақсади ин дастгириҳо пеш аз ҳама барои беҳбудии шароити кору зиндагии занон аст. дар идомаи конференсия раиси кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба дастгирӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занон ва дигар масъалаҳои ба шуғлу фаъолгардонии механизми занони деҳотӣ сухан гуфт. илова намуд, ки барои солҳои 2025-2030 таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, грант ба занон пешбинӣ шудааст. мақсади он фароҳам овардани шароит барои амалӣ намудани ҳуқуқ, имкониятҳои иқтисодии занон, таъмини иштироки баробарии онҳо дар ҳаёти ҷомеа, баланд бардоштани қобилияти рақобатпазирии занон дар бозори меҳнат, рушди ҳунарҳои мардумӣ, ба шуғл ва касбомӯзӣ фаро гирифтани занону духтарон нигаронида шудааст. бояд гуфт, ки аз соли 2025 то соли 2030 ҳар сол ба андозаи 15 миллион сомонӣ барои ташкили 200 гранти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ба дастгирӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занон равона мегардад, ҷудо карда мешавад. вақте ки мақоми занро дар ҷомеа баланд бардошт, аллакай мо занҳо ҳис кардем, ки мо ҳам ҳамчун инсонем ва дар ояндаи тарбияи насли наврас, дар хурду хӯрокашон, дар пешрафти давлат мо кӯмаки худро мерасонем. дар баробари корҳои хизматие ки доштам, ҳамчун хизматчии давлатӣ будам, хай ҳозир ба нафақа баромадам. роҳбари хоҷагии деҳқонӣ Амирҷон мебошам. дар мо 6 нафар саҳмдор ҳаст, ки аз инҳо 4 нафараш занон мебошанд. духтаракорам меомӯзонем, ки дар зиндагӣ шумо ҷои худтон, мавқеи худтона биёед. дигар иштирокдорон дар мавзӯъҳои марҳилаҳои ташаккул ва рушди мақоми илмии занон дар ҷомеаи Тоҷикистон, мақоми ҳуқуқи зан дар даврони истиқлоли давлатӣ баромад намуда, аз заҳматҳои занони тоҷик ситоиш карданд. зикр шуд, ки дар зарфи 34 соли истиқлоли давлатӣ баҳри рушди бесобиқаи кишвар, занону бонувон дар ҳама соҳаҳо дилгармона кору фаъолият намуда ба дастовардҳои арзандаи меҳнатӣ ноил гардида истодаанд ва ба ин қишри фаъоли ҷомеа имтиёзу шароит фароҳам мешавад.
шоири халқии тоҷикистон муҳаммад ғоиб дар ин вохӯрӣ аз ашъори хеш ки тараннумгари ватану истиқлол буд ба ҳозирин пешниҳод намуд ва ба таври возеҳ аҳамияти дӯст доштани ин ватану миллатро ба иштирокдорон шарҳ дод. дар анҷоми конференсияи ҷумҳуриявӣ зери унвони ҷойгоҳи зан дар даврони истиқлоли давлатӣ ба як қатор занони фаъол ифтихорнома ва тӯҳфаҳо тақдим гардид. ҳамзамон ғолибони даври вилоятии озмунҳои ҷумҳуриявӣ бо сипосномаву мукофотҳо қадрдонӣ шуданд. манучер ҳасанзода, нуриддин раҷаб, фарух сафар, манучери камол, ахбор аз шаҳри Леваканд.